президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 27 январи соли 2024 дар идомаи тағйироти кадрӣ дар сафи ҳукуматаш муовини додистони кул, раҳбари агентии мубориза бо маводи мухаддир ва раисони 6 ноҳия аз ҷумла 5 ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро иваз кард. Президент рӯзи 27 январ аз ҷумла бо як фармони худ Воҳидзода Ҳабибулло Саидулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори агентии назорати маводи нашаовари Тоҷикистон озод карда, бо фармони дигари худ Самад Зафар раҳбари ин идора таъин кард. Зафар Самад то имрӯз муовини аввали раиси агентӣ буд. Рӯзи 27 январ бо қарори ҳукумат Раҳмонзода Саид Нақш низ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии Тоҷикистон озод карда шуд. Сабаби барканорӣ ва ба кадом кори дигар гузаштани ӯ маълум нест. ҳамо Ҳабибулло Воҳидзода ки қаблан дар низоми додистонӣ кор мекард, боз ба ин ёд баргашта, бино ба хабарҳо муовини додистони кул додистони ҳарбии Тоҷикистон пешбарӣ шудааст. ҳамчунин Умед Каримзода ва Сарвар Азимзода ба мақомҳои муовини аввал ва муовинони додистонии кул пешбарӣ шуданд. номзадии муовини додистонии кулро Маҷлиси миллӣ бояд тасдиқ кунад. ҳамин тавр рӯзи 27 январ бо фармони президент Абдураҳмонзода Саид Иброҳим бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси ноҳияи Дарвоз озод карда шуда, ба ҷои ӯ Носирзода Умедҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Дарвоз таъин шуд. Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Шуғнон барканор шуда, ба ҷои ӯ раҳбарии ноҳияи Шуғнонро ба Шоҳ Исматуллозода Комил супориданд. Додихудои Фаррух Муборакшоевичро ки низ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Рӯшон рафт ва ӯро Аҳмадзода Илҳом Шамол иваз кард. Илҳом Аҳмадзода то имрӯз раиси ноҳияи Хуросон буд. ҳамчунин Мирзозода Мусо дар мақоми раиси ноҳияи Ишкошем Имашозода Анварро иваз кард ва ба ҷои Шоҳ Мирзозода Аъзам ки низ бо сабаби ба кори дигар гузаштан тарки мақоми раиси ноҳияи Рӯшқала кард, рӯзи 27 январ Сафарзода Лашкар Аслам иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рӯшқала таъин карда шуд. Лашкар Сарфарозода то имрӯз муовини сардори риёсати кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зисти дастгоҳи иҷроии президенти Тоҷикистон буд. Сабаби барканории раисони 5 ноҳия аз 7 ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ба кадом вазифаи дигар гузаштани 4 нафари онҳо ки барканориашон ҳамчунин бо сабаби ба кори дигар гузаштан таъбир шуда буд, маълум нест. аз ин миён танҳо сарнавишти баъдии раиси ҳамакнун собиқи ноҳияи Дарвоз Саид Иброҳим Абдураҳмонзода маълум аст ки ба нафақа фиристода шудааст.